ҳамватанони азиз ва тоҷикистонёни гиромӣ салом. имрӯз мехоҳам дар бораи ҳиҷоб суҳбат бикунам. як мавриде ҳаст ки дар ҳақиқат дар охири вақт барои мардами мо бисёр ҳассос шудааст. чун аз ин тараф ҳукумат ба сари мардум зӯргӯӣ мекунад ки бояд мардум ин хел ҳиҷоб банданд, ӯ хел ҳиҷоб банданд. ман мехостум фикр андешаи худам дар ҳақиқат дар ин бора бигӯм. ҳукуматдорон бисёри давлатҳо ҳастанд ки мардум дар оҷа занҳо ҳиҷоб мепӯшанд, ҳеҷ мушкиле надоранд. ҳиҷоб набояд мушкили шумо шавад. шумо дар пайи пешрафти кишвар бошед. дар пайи ин набошед ки ҳиҷоб чӣ хел мард одам бипӯша. дар пайи ин набошед ки як одам киртаи сатин мепӯша ё ки дигар кирта мепӯша. кори шумо нигаҳ кардан аст ки танзим аст, нигаҳ кардан аст ки мардум хуб зиндагии худшона бибаранд. аслан либос пӯшидан ин кори ҳар як шахс аст. чӣ хеле ки мепӯша ӯ кори худаш аст. дар бисёри кишварҳои ҷаҳон ҳозир ҳиҷоба яъне як чизи оддӣ ҳисоб мекунанд ва ҳама метавонанд ҳиҷоб бубанданд кадме ки мехоҳад кадом зани. ҳатто дар амрико, ҳатто дар дигар кишварҳо мардум ба ҳамин ҳиҷобшу бигем ки пешрафт карданд. мардум ба ҳамин ҳиҷобшу давлатҳошу пешрафт кард, тараққӣ карданд. ин чӣ мушкил аст ки ҳамеша ҳиҷоб ба чақа мешинами шумо? медонам барои чӣ шумо ҳиҷоб ба чақа мешин. медонам дӯстои азиз ки ҳамин муллоҳое ки шиштагӣ буданд дар масҷиду дар дигар ҷоҳо барои мардум нафаҳмуданд, барои ҳукуматдорон нафаҳмуданд. шумо ҳамон коғазе ки аз дасти ҳукумат мегирен, ҳамон коғаза мехонен, дигар ба ғайр аз ӯ коғаз дигар мардума даъват намекунен. шумо муллоҳо дар пеши худо чӣ ҷавоб медиҳед? ба ҳамон хотир даъвати ман аз ҳукумат ҳамин аст ки ба ҳиҷоб чақа нашин. ин роҳи ҳал нест. ба эҳсоси мардум чақа нашин, ба дини мардум, ба ривоҷи мардум чақа нашин. ин мардуми худтунай охӣ. ҳиҷобам ҳам ҳиҷоби тоҷикияй. моро агар ки нигаҳ бикунем пеш аз исломам мардуми тоҷик бигем ки румол мепӯшиданд, ҳеҷ мушкил надоштанд. акн нахоҳ ки ҳамқа мушкили калон боша ҳамин ҳиҷоб ки фақат дар ҳамин бора риж ҳиҷоб риж дигар ягон кори дигар шумо надорем. ман ҳайрон мешавам ростӣ. ба ҳиҷоби мардак ба занак чақа мешин, ба риши мардак чақа мешин. охир шумо кори дигар надорем? кама ин кор дар Тоҷикистон. ба ҳамон хотир хуб фикр бикунен. пеш аз ин ки як корро мекунен хуб фикр бикунен. ҳамин мардум мардуми шумоай охӣ. ҳамин занакҳоро модарои шумоан охӣ. ифати ҳамин занҳои тоҷик ифати занҳои шумоай охӣ. ҳукуматдоро охӣ бас кунен ин коротро. камакак ислоҳ шин. камакак фикр кунен. хуб дар амони аллоҳ бошен дӯстои азиз. касоне ки обуна нестен обуна бошен. иншоалло ин видеоро ба ҳама роӣ кунен. дар амони аллоҳ бошед.